дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад духтаро нависта буданд ки ба мо анамихел вая нишон тиҳед абая ва платья халатора ва ҳози ма дар даҳум дарвозаи корвон тарафи оптовудаем тарафи пажарка даҳум дарвоза якум риад анамихел халатҳои фасони хушрӯ ҳаст. Кирта халат меган инора. Нархшон 250 сомон нархи донааш то размери 56-54 ҳамхе ҳастай размер доранд. ҳози бо якчанд абаяи дига ҳаст ва ёшам нишон метам. Агар хоҳед ма рақам мемонам WhatsApp метавонед нависед доставка мекунем. ина бинед ами глош ҳархелаяй поёнош остинош ҳархелаяй и абаяям ҳамхе инамиам новинкаяй ҳам зардаш аст ҳам сафедаш инам 250 сомон то размери 54 дорада пешаш замокай ва анами нигиноша бинед ҳамхе паҳми хушрӯай пешаш даям остинош даям агар хоҳед мисол сафедаш хоҳед зардаш доставка мекунем. видеои дарозтар бо мебироянд интизор шавед ва видеои нағз бо ма пешниҳоди шумо мегардонам.